Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Alloh taolo Qur'oni Karimda Baqara surasi 180 oyat ashbaqsaski: "Faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra." Shumona danatonba kadomoton kasal boshiton yoki safarba boshiton agar hamina Ramazoni надоштаги рӯзаша дигар рӯзба дошта метавонад. Дар давоми сол дигар рӯзоба ҳар як рӯзашба як рӯза дошта қазоша дошта метавонад. Ки ва ё бошад агар касалоя кусас Парвардигор. Ёки пирои ки ҳастанд мадорошон авқот нахӯранд агар мадорошон хушуда мемонад. Ё ин ки ҳомиладор заифо ҳастанд. Ё ин ки баъзе касалое ки ҳастанд ва иҳо доим дору нӯшта мистон. Ҳамонҳо ҳам узр ва ё ям касал. Ва ё ҳар як рӯзашон ба ҳамхалино чӣ мекунанд? Яъне фидия мезиям. Ва алаллазина ютиқунаҳу фидиятун таъаму мискин. Тоқаташ дошта додам ба тоқаташ намерасидагоба ҳар якта рӯзаш ба яктаги мискина сер мекардаги чӣ метият нафақа эҳсон. Фидия кутагаш мискине ки ҳар як рӯз ба рӯз давомаш ба чиқа авқот хӯрдан ба маблағ сарф мешуд. Ана ҳамна нафақаша чӣ мекунанд? Муброранд.